имрӯзҳо дар тамоми корхонаҳо, ташкилот ва идораҳо муассисаҳо ҷиҳати пешгирии паҳншавии бемориҳои сироятӣ корҳои безараргардонӣ ҷараён дорад. Дар ин замина масъулини маркази таъминоти бехатарии озуқаворӣ дар шаҳри Турсунзода ҳамарӯза ҳудуди берунӣ ва дохилии марказро бо истифода аз маҳлули формалини 30% безарар мегардонанд. бояд қайд кард ки аз ҷониби маъмурияти ин марказ либосҳои муҳофизатӣ, таҷҳизоти махсус ва маҳлулҳои безараргардонанда дар сатҳи зарурӣ захира гардидааст. ҳамзамон ҳар шаҳрванде ки ба ин марказ муроҷиат менамояд, нахуст аз гилемчаи безараргардонӣ гузашта, дар даромадгоҳ аз тарафи қисми навбатдорӣ шахсияти муроҷиаткунанда ба қайд гирифта шуда, достони худро бо истифода аз маҳлулҳои антисептикӣ безарар мегардонанд. маврид ба зикр аст ки имрӯзҳо дар зиёде аз корхонаҳо ташкилотҳои шаҳри Турсунзода аз тарафи кормандон гигиенаи шахсӣ риоя карда мешавад, ки ин яке аз роҳҳои пешгирии ин беморӣ ба шумор меравад. дар маркази таъминоти бехатарии озуқаворӣ дар шаҳри Турсунзода 35 нафар кормандон дар 7 минтақа фаъолият менамоянд. аз тарафи кормандони маркази мазкур бехатарии молу маҳсулотҳои озуқаворӣ назорат карда мешавад. чизе ки мо медонем, имрӯз дар тамоми гӯшаву канори дунё касалии коронавирус, яъне COVID-19 рафта истодааст. аввалан бояд ҳар як одам табиби худаш бошад. бо амри президенти ҷумҳурии Тоҷикистон аз 18 марти соли 2020 дар ҷумҳурии мо ситоди доимамалкунанда оид ба касалии коронавирус COVID-19 ташкил карда шуд. дар асоси он бо амри раиси шаҳри Турсунзода низ ситоди шаҳрии шаҳри Турсунзода таъсис дода шуд. инчунин чизе ки ба ҳамагон маълум аст, инчунин мо дар асоси амри раиси шаҳри Турсунзода фармоиш аз 20 апрели соли 2020 таҳти рақами 14 бо мақсади амалӣ намудани чораҳои зидди эпидемикӣ ҷиҳати интиқол ва пайдоиши сирояти нави коронавирус COVID-19 дар маркази таъминоти бехатарии озуқаворӣ мо ситоди байниидоравӣ ташкил кардем. мо ҳамчун кормандони бехатарии озуқаворӣ дар ситод ҳамарӯза мо ба кормандони худ аъзоёни ситод фаҳмонда медиҳем ки асосан бояд ки дар бозори хӯроквории марказии шаҳри Турсунзода, дар бозорҳои шаҳр, дар бозорҳои молфурӯшии шаҳри Турсунзода, дар ошхонаву тарабхонаву мағозаҳо корҳои фаҳмондагӣ диҳанд. маркази таъминоти бехатарии озуқаворӣ дар шаҳри Турсунзода қариб дар тамоми ҷамъиятҳои деҳот минтақаҳои назоратии худро дошта, мунтазам корҳои зарурӣ дар самти бехатарии молу маҳсулотҳо бурда мешавад. ҳамзамон аз тарафи маркази мазкур дар бозори истеъмолӣ, молбозор, марказҳои савдо, гарбхонаву сардхонаҳо корҳои назоратӣ ҷараён дорад. масъулини маркази таъминоти бехатарии озуқаворӣ дар шаҳри Турсунзода нақша доранд ки минбаъд низ корҳои дезинфексионию профилактикиро ҷонок ба роҳ монда, дар самти пешгирии паҳншавии пандемияи COVID-19 тадбирҳои муассир меандешанд.